салом алейкум дӯстони азиз. Як кори нағз барои шумо пешниҳод мекунам барои занҳои хонашин, донишҷӯён, занҳое ки мехоҳанд кор кунанд ва фарзандои хурдсол доранд, дар хона нишаста. Аз ҳама кори беҳтарин ҳамин ширкати Фаберликай. Дигар ягон ширката надидам ки танҳо хонада шишта кор кунӣ. Аз ҳама беҳтараш Фаберликай ма барои шумо пешниҳод кардестам. Барои касоне ки дар корай гӯш кунен, то охири навора ҳамроҳи мо бошен. Ин як коре ҳаст ки ҳам маош мегирен, ҳам доход меёбен, ҳар рӯза даромад дорад. Дӯстони азиз, барое ки шумо мехоҳед дар ҳамин ширкат кор кардан, дар ҳамин номеро алоқа бироен, нависен. ватсап дорам. Саодатҷон як хоҳари ма, одаме ки ма ҳар як касе ки реклама мекунам мешиносумшон, дилпурона барои шумо хел совет метим ки шумо ҳамин қати ҳамкорӣ кунен. ҳамаи чизи ҳамин схемае ки чӣ хел дар Фаберлик кор кардан, дар кор аз куҷо сар мешавад, чӣ хел шумо ба қуллаҳои баланд мерасен, ва ҳамаш схема дорад. Схемаша ки шумо ёд гирен, шумо да ҳамин хел осон меша. Як обучение дора, обучениаш бесплатное, регистратсияшам бесплатное ва подаркҳои беҳад ҷолиб мондагиянд бо нархи арзон. Камтарак бор барои худтон мегирен, подаркара шумо мегирен аз ҳамин ширкат. тамом, дигар шумо ҳамин шаг ба шаг мегзарен. ҳар як шаге ки гузаштен маош барои шумо ҳисоб карда мешавад. иншоалло шумо ҳам метонен ки ба директорӣ ба тамоми қуллаҳои баланди ҳамин ширкат бароен. аз худтон вобастае, фақат ҳаракат кунен, кунҷковӣ кунен. ҳама ҳамин чизҳои лозимӣ, ҳамин чизҳои асосӣ, ҳамин схемаи обученияи ҳамин Фаберлика шумо аз худ кунен. муҳим анамияй. тамом, шумо дигар ягон чи расход намекунен, кор мекунен, барои шумо муваффақият хоҳонам. салом алейкум дӯстони азиз. рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. рӯзи ҳаматон хуш бошад. дӯстони азизам, барои шумо имрӯз тарзи тайёр намудани мантӯи кадугӣ пешниҳод кардестам. аввал мо дар корай 400 грамм об, инами як косае ки нишон додам, анамуқадр об дар корай, дар и косачае ки пластмассие ки ҳисоб дора, мерни стаканчик мегем, дар ҳамин гирифтагим 400 миллиграммай обуш ва хел надоштагиҳо як коса об бигирен. тамом, як қошуқ пур ба пур намак, камтар золамон бояд шӯрак биёяд, бо таъми манту дигар мешавад. барое ки мантуи кадугиай, каду ширинай, дар фаршам ҳамин хел сернамактар мекунем. анам хел оби ширгармай, на хунук на гарми, баъд широ гарм намака ҳал мекунем. аввал орда мегирем, баъд камкам об ҳамроҳ мекунем. барои чӣ ки агар пеша ки оба андозем ба орд андохтан гирем, аниқша намедонем, зволамон бояд мулоим набиёяд. агар ки як бор мулоим омад, бисёр ордам ки андозен, и хел сахти хушрӯ намешавад ҳамун зволаи манту. барои ҳамун камкам андохтан дар корай, ман ҳамин хел ай худам хулоса баровардам. камкам ки андозӣ зволара мефаҳмӣ чӣ хел сахтаки хушрӯ мешавад. бояд зволаи манту сахтак бошад. анам хел дар пакет якта мегирем, мемонем, барое ки начаспа бо ҳамдигаришон. дар ҳамин ҳарорати хона меистад. баъде ки фарша тайёр мекунем, и сахт гирифтагиай, то ним соате ки фарш тайёр шуд, дам мехӯрад. ба мо лозима якта кадуча. ман чанд тамхали кадуча харидам аз бозор. хостум ки хел ҳар чизо тайёр кунам. свежи кадуи майдача қатӣ, якта кадуча, 3 то пиёз майда реза мекунем пиёзам ва каме гӯшт. гӯшт бо хоҳиши дилак, нахоҳед на андозе, ман мехоҳам ки дошта бошад. андохтам кадуро, анам хел пӯст кардам, ҳози даруншам тоза мекунам. баъд ба анами хел тиёрка, анами намудуш қатӣ мегзаронам. кадура беҳад ҳамин намуд дар манту ё самбуса беҳад нағзай. пиёзам майда чоркунҷа реза мекунам, ба шакли чоркунҷа. ана дӯстони азиз, ҳамаша гузарондам. пиёзам реза кардам, кадурам гузарондам ба тиёрка. баъд иҷода намак, тухми гашнич ва зираву мурч
ҳами приправаҳоро андохтам. Бо каме равған. Равғани растанӣ фарқ надора, алейна дигар ном дора. Ми равған боша шуд. Меандозем, аралаш мекунем. Анам хел мешава. Беҳад фарши бо лаззат шудагиай. ана кузолое ки дам хӯрдан, якта сер орд карда тунук мекунем. ман зволаҳоро на он қадар калон гирифтам ба размери ҳами столи кухни гарнитур, ҳами кухнира. Агар ки столи калон боша, шумо метонен ки зволаи калона як бор тунук кунен, як бор қатӣ ҳамаша печонда мегирем. ма стол ки майдай, ҳам тунукини қинай, звола калони бад қин мешавад, намеша дигар рост карда, боло ба боло қат мемона. баъд мечаспа, звола бисёр меиста боло ба боло. ҳамин ҳисоб ман зволаро ба ду қисм кардам. хел мада осонтар мешавад. ина бинен камтар шумон аллакай қат мешавад. ман хостам ки нам хел бо роҳи осон барои шумо нишон диҳам. ам хел аймобайнаш ба корча мебурам тайёр. вақт ки надорем, анами намуд мекунем, тезда ҷудо карда мегирем, фарша мемонему мепечонем. и як намуд кормон осон шуданаш. аввал иха якта мемондем боло ба боло, ҳозир инами намуд мекунам, тез мепечонам, мегирам. ҳай мо занҳо серкорем, тамоми кор ба гардани моай дар хона. ҳамаи ин кора бояд мо успед кунем. дӯстони азиз, барои ҳамин мехоҳем ки барои оилаи худмон ҳар чизакои бамазза бипазем. барои фарзандо, шавҳар, ҳамаи меҳнатҳои мо баҳри ҳамиёя. барои ҳамо меҳнат мекунем. хӯроки болаззат, ягон ширинӣ, якчи небояд ами расходи холодильникда мебинем ки чизе ки мо безеб нашуда, бояд ҳамон чиза пухта гирем. сарфакорона истифода мебарем ки ҳамин исроф худаш ҳаромай. бояд мо хел расходи ҳамин зиндагиро як намуде кунем ки ҳар намуд чизо ҳам бипазем, ҳамун расходи мегирем, продуктае мехарем, исроф нашава. чанд қашид ҳамин кадура гирифта будам, нияти ҳамин чандтам хали майдача гирифтам. ният доштам ман туи кадуги самбусаи кадуги ҳам хали чизо, ҳар чизако каду қатӣ нағз мебинам худам, кӯдаком ҳам нағз мебинанд, мехӯранд. бо чихел дар манту ҳамин каду витаминаш намебуроя, меиста. вақте ки дар ягон авқот ки кардем, дар худ мебуроя витаминаш. дар и парқате ки мепазаем, дарунашда меиста. анам чаккаш кардам, пухтак 45 дақиқада мепазад. дӯстони азиз, манто зверобои хонагӣ қате беҳад болаззат мегзарад. шумо ҳам хезен тайёр кунен барои фарзанду шавҳари худтон. беҳад хӯроки болаззатай ҳамин манто. хӯроки миллии худмон. дӯстони азиз, ин як мотиватсия меша барои ҳар як бонуи азизи мо. анам хел тайёр мекунам. ма асосан бисёр мебардорам. ин хел як тарелкачада барои нишонтӣ бардоштам. асос бисёр мебардорам барои ҳама. дӯстони азиз, барои шумо як намуд пирожнӣ, ҳам торт, асосаш торт мегем ира, ба мисли пирожнияй намудош беҳад болаззатай бананови шоколадни торт тайёр мекунам. бо мо бошен. ба мо дар корай 4 дона тухм, 1 пачка разрыхлитель, 2 қошуқ орд, ним пиёла 4 қошуқ сметана, 80 мг, ним пиёла зиёдтар равған, каме намак, шакар 1 стакан, 180 грамм шакарай, 1 стакан пур нестай бинен. ҳай стаканои дига хел боша, хай бо худтон бинем бо чашм 180 грамм тақрибан, қариб 1 пиёла шакар ва анами орд. орд мо 9 қошуқай. орди виши сорт ҳатман. ҳамеша бо виши сорт истифода барем. пухтупаза, манту, ҳамхали чизора ба виши сорт кунед. беҳад зволаш мулоими хушрӯ мебиёяд. каме намак мекунем, ба миксер лат мезанем то сафед шудан шад.
мебинен ҳозир маълум мешавад. Шакара ҳамроҳ мекунем. 1 пиёла шакар гирем кифоя. анам хел мезанем 5 дақиқа мерава ба миксер. миксери мара пурсидан чӣ хел миксера? На он қадар миксери нағзай дӯстони азиз, хай чандин сол шуд хизмат мекуна, фақат мощностиш баланди бад нестай. мощности миксери ма 300 волтай. шумо бигирен мощностои 800 волт, 1000, аз 1100 волт ё бо бақувваттарай тези бад мезана. Яъне ман мисол дар 5-6 дақиқа занам, вай дар 2 дақиқа ҳам хел объём метиҳад тухму шакар. андохтем сметанаву равғана. Баъд ами сухой ингредиент меган разрыхлитель какао ва ордро. анами чизоша араваш мекунем, тайёр мекунем. баъд даруни 9 қошиқ ордай. бо описани дама рецептора нависта мондестам барои шумо ки осон шава. бинен, ҳатман тайёр кунед. баъд мебинем ки чӣ хел бо лаззат мебӯяд. ҳамин намуд шириние ки ҳозир ман тайёр кардестам, шоколадный торт беҳад болаззатай. қабатошда банан мекунам. дар ҳарорати 170 градус дар духовка монем, барое ки и кам пасттар мешавад. хеле баланд намешавад, барое ки 4 тухма 1 тухмушкамай мо баланди бад намемонем ки тез мепаза, баъд баланди бадаш қоқ меша болош. пас да мемонем 170 да. аввал як гарм меша духовка, баъд пастш мекунем вақти листа дар мобайн монде. дар муддати 20 дақиқа, ровна 20 дақиқа тайёр шудагиай. ман соата нигоҳ кардам, барои шумо гуфтам, ам хел фаҳмонам ки хато накунед. як намуд ширинӣ бо лаззатча дӯстони азиз. ман ҳар як чизе ки мепазам нағз биёя, бо мегӯм ки ҳама хел беҳад маззаш нағзай. анамин намуд қати ришта қати чен кардистам. ҷадвалам боша мешавад. ма ба ришта кардам. анам хеда тақсимш мекунем аз мобайн. ҳам хел бисквитш мулоим омадагиай, маълумай бинен. аз мулоимиш чӣ хел даррав ҷудо шуд. баъд ба мо лозимай дӯстони азиз сметанаи 25%. аз 25 боло боша, 20% намешава, 30% ам боша мешава бо нағзай. ман 25% гирифтам. беҳад сметанаи бо лаззати, ҳамин жирностиш, роғаннокиш 25%. баъд як дақати ҳам хел варёнка. варёнкаи ҳам хел ғавси хушрӯ боша. ами сметана ҳозир ҳамиҷа 700 грамм буд, ман нимша андохтам. гӯё 300 граммша андохтам. як қати варёнка. бе миксер анам хел ба лопатка лат мезанем. шайнам хел бинен мекобем. ҳамаш яхел мешава. миксер дар кор нестай. даиҷа миксер кати занен об мекушоя ҳами крем. бе миксер аҷоиб ҳами хел худаш осон, мягкӣ, хушрӯ мебӯяд. пропиткаша дӯстони азиз ман бо ҳамроҳи шир, шакар омехта кардам. шири гармакай. шоколадниям хел бисквитора шир кунен, бо лаззатиш дигар мебӯяд. ҳар кас ҳар хел мекунад. қандоба мекунад, зӯшони молокоро ҳамроҳ мекунад, мерезан. ман хостам шир кунам. баъд банан дӯстони азиз. 2 банан майда реза кардам. 2 дона банан мерава. ҳамаи ҷои ҳами торда банан мемонем. беҳад ҳами хел креми болаззат шудаге. баъд дӯстони азиз ҳами шавҳари ман уқа ширини хӯр нестай. ҳами пирожни торт, ҳам пирожниш мегӯм, ҳам торти ҳами шоколадни бисквит ҳами хел маъқул шудай. аҷоиб буд маззаш. баҳо дод. беҳад болаззат омадай гуфт. ҳамаи кӯшишҳои мо барои оиламонай дӯстони азиз. бо дар зимистон як ширинӣ, як хӯроки болаззат, як салат, ягон чӣ бояд кунем тайёр барои оилаи худмон. анам хел болоша бинен. анами қарастаяни биёя. банан кифоя. анам хел тоғри карда мемонем.
боз ҳами крем ҳами хел туғри ба туғри омадагиай. Бояд сер креми хушрӯ биёя. Барое ки бисёр вақт ҳами кремда савол бисёр мешавад. Крема чӣ хел кунем, креми вай бошад, осон бошад, ҳар хел чиза карда наметонем, намефаҳманд. Ма бисёр намуд креморо нишон додагим дар каналам. Фақат бо роҳи осон нишон медиҳем ки ҳаматон карда тонен, ҳама метонад. ҳамаи бонувони мо меҳнатиянд, меҳнатдӯстдоранд. Як илоҷ карда мепазанд, бо дар ватсап роӣ мекунанд суратоша. Беҳад хурсанд мешавам. Занҳои мо ҳамаш айёдаш мебироянд. Анами крема ба хотири шумо тайёр кардам, ки осон ва дастрас боша барои шумо. Ҳамаи мо сметана мехарем, варёнка мехарем. Анами хел оддӣ када ҳамроҳ мекунем, мепазем. Осонай, расходчам кам расходай ва бо лаззатай. Агар кадоми оилашон бо бисёрӣ бад бошанд, метонед шумо 2 та ҳами хел бисквит пазен. Ами нишон додагим ара 2 та пазен. Бо зиёдтар крем шам кунед, боло ба боло мемонен. Як маъракара ҳами хел бурида дар тарелка мемонен, ранги пирожнӣ мешавад. Асос и тортай. Агар хоҳем ки барои ягон маърака ранги пирожнӣ бори мебурен, таъмаш беҳад хушрӯай. Ҳами аз чем сафеда ма шоколадни чизора наз мебинам, маъқулай. таъмаш баъд ороиша намехел кардам, дӯстони азиз, бо ҳамо глазури шоколадни. Шумо метонед сгушонка ва какао кунед. Пеш фақат сгушонка ва какао мекардам. Бо ҳозир хел гирифтам, корма осонтар кардам. И кора осон мекунад. Ҳами любой момента тайёр дар пешат истодагиай. Тез ҳами ороиш мекунӣ. Анам ха дӯстони азиз, крошка аз барош буромадагиай. Вақти буриданда барош ҳамаи ҳам 4 гирде ки дора, аз 4 гирдаш буридагием дар лист. Баъд аз мобайн ду тақсим кардам. ҳамо буридагиёра крошка кардам. Вақте ки барош мепазад дар духовка, камтар хали ровни нестай. Ман хостам ки ровни шава. 1 сантиметри ай 4 тараф мондум, буридам. ҳаморо крошка мекунем. ба ҳамаи шумо дӯстони азиз, ба фикрам фаҳмонда тонистам. Дастгириро фаромӯш накунен, лайка бимонен, обуна шавен, подписатсия кунен, кадоме ки кадагӣ нест. Анам хел видеои осон, кам расход барои шумо пешниҳод мекунам, ки ҳамаи мо карда метонем бо роҳи осон. ҳатман ҳамеша то охири навор бо мо бошен. Касе буд саломат боша, худованд нигаҳбонаш боша, дар куҷое набошен. баъд савол додан барои ҳамин бисквита дар ҳарорати 170-180 градус пазен, дӯстони азиз, то ки паста хушрӯ мепаза, баланд меша, объёмаш ҳам дарунаш хушрӯ мепаза. Духовкаро дарша умуман накушоен, паст бумонен. аввал як баланд кунен, гарм шуд. Вақте ки монде хамир шуд дар духовка, паст кунен. тамом. ҳами бисёри бисквит 35-40 дақиқа да мепаза. Ана хел бисквите ки майда боша, дар 20 дақиқа мепаза духовкада, дар мобайн бумонед. хушрӯ мепаза. Шумо дам ба дам нигоҳ кунед духовкаро, ки пухтай напухтай маълум меша. Аз шишаи берунаш маълумай чӣ хел пухтагиш. бинен бисквити ҳози ҳами торт хели питаца накарда беҳад мулоим буд. Ман ҳамун замоне ки кремша кардам, барои шумо хостам бурида нишон диҳам. ҳам кӯдако ҳам хеле интизор буданд, ки тезтар бубурам ва бихӯранд. анами хел сразу ма буридамша. беҳад мулоим, ҳами хел пропиткаи ширкати хушрӯ омадай. анами хел дӯстони азиз, шумо ҳам тайёр кунед. шоколадни бисквит худаш ҳами таъмшам бо дигарай, хушхӯрай. инам хел бинед бисквитча аҳамиятиен беҳад мехкияй.
тайёр кунед, бо дар описани рецептша менависам. чизи нофаҳмо боша комментарияда нависен, ҳатман ҷавоб метиҳам. худованд нигаҳбонтон бошад. дӯстони азиз, дӯстони азиз, як апаҷон савол додан барои кукурузни крахмал чӣ хеле намудша мо дастрас кунем аз мағоза. анами намуд ма аз мағозаи кондитери гирифтагиам. муҳим нестай кукурузни крахмала чӣ намудша гирифтан дар кор. ҳами ҳози гирифтаги ма килоакишай. шумо метонен кукурузни крахмал болош дар сурати ҳами ҷигорӣ ҳастай. бисёр намудуш ҳастай ҳами кукурузни крахмала. ҳами пакетикош ҳар хела мешава. болош дар ҳами кукурузни крахмал навистагӣ боша, сурати ҷигорӣ боша, кифоя. шумо фарқ надорад чӣ хелеш боша гирифтан гирен. ҳами номуш боша ҳамун кукурузни крахмалу маълумае ки ҳамун крахмалай. тамом гирифтан гирен. дӯстони азиз, худованд нигаҳбонтон бошад то наворҳои оянда.